салом дӯстон, рақами нави даҳум барои Реал Мадрид аллакай интихоб шудааст. Дар ҳамин вақт Барселона метавонад ҳатто натавонад Решфордро сабт кунад ва дар Лигаи Арабистон клуби Ал-Наср дар як қазияи калон даст дорад. Ин барномаи хабарист ва ман Муҳаммад Гаиров. Дӯстон, бозии квалификатсияи Лигаи Аврупо ва Лигаи Конференсия идома доранд ва шумо метавонед ҳамаи рақобатҳоро бо сарпарасти видеоимон ширкати 1x ҷилӯтар гардонед. Зеро ин ширкат чандин сари сол мешавад ки кору фаъолият дорад ва беҳтарин шароитҳоро фароҳам меорад. танҳо дар мо ва танҳо барои шумо мо промо тайёр кардем бо номи AMG 0777 ки нафароне ки то ҳол регистратсия накарданд метавонанд дар аввалин пардохти худ то ҳаҷми 8000 сомонӣ бонус ба даст оранд. ссилкаи зарурӣ дар комментарияи ин видео. имкониятро аз даст надиҳед. баловини амал дар Барселона рақами рамзии 10 доданд. акнун навбати рақиби асосии онҳост ки дар Реал рақами холишидаро мегирад ки пас аз рафтани Лука Модрич холӣ монд. дар як дастае ки пур аз ситораҳост номзадҳо зиёд буданд. Винисиус Жуниор, Ҷуд Беллингем ва ҳатто Арда Гюлер. бобои Арда мегуфт ки клуб ба ӯ ваъда дода буд ки рақами 10ро ба ӯ медиҳанд, вале Реал интихоб кард ки рақами 10ро ба Килиан Мбаппе диҳад, ситораи асосии Фаронса. ин хабарро мухлисон бо ҳиссиётҳои гуногун қабул карданд. мухлисони Туркия хеле асабонӣ шуданд, чун онҳо умед доштанд рақам ба Арда мерасад. вале аҷиб он аст ки бисёре аз мухлисони худи Реал низ бо ин қарор розӣ нестанд. онҳо мегӯянд ки рақами 10 бояд ба бозингаре диҳанд ки бозиро роҳбарӣ мекунад, на ба ҳамлагаре мисли Мбаппе. вале аз назари тиҷорат Реал беҳтарин корро кард. Мбаппе кайҳо боз дар тими миллии Фаронса бо рақами 10 бозӣ мекунад. мисли гузариш аз 9 ба 7 ба даст овардани рақами 10 барои Мбаппе дер ё зуд бояд мешуд. ғайр аз ину ҳамлагари асосии Реал аст. ҳатто вақте ки мавсими гузашта дар сатҳи худи ӯ беҳтарин набуд, бозам 49 голу паси головар дод. агар саломатиаш хуб бошад, имсол беш аз 50 нишондиҳанда хоҳад дошт. аммо саволи дигар пайдо шуд, ки рақами 9ро мегирад. пеш аз чемпионати ҷаҳонии клубҳо бисёриҳо гумон доштанд ки ин рақам ба Эндрик мерасад, вале як ҷавони дигар аз академия бо номи Гонсало Гарсия дар сатҳи калон хуб бозӣ кард. ӯ дар он мусобиқа беҳтарин нишонзан шуд. биёед боз ба хабари дигар аз Испания гузарем. барса бозам корҳои аҷиб мекунад. бисёриҳо фикр карданд ки даъвати Решфорд ба иҷора роҳи арзону хубест барои фланги чап, вале барса ба гуфтаи The Athletic аз лимити маоши Ла Лига гузаштааст. ин маънои онро дорад ки клуб наметавонад Решфордро сабти ном кунад. ҳамчунин бозингарони дигар Жоан Гарсия, Руни Барҷеги ва Войцех Шесни ҳам то ҳол сабт нашуданд. ин ҳамон мушкилиест ки сабаби нагузаштани трансфери Нико Вилямс шуд. ӯ мехост ба Барса гузарад, вале гуфт ки агар клуб натавонад ӯро сабт кунад, бояд роҳе барои рафтан дошта бошад. директори варзишии клуб гуфт не. баъзе бозингарон Барсаро тарк карданд, як қисми онҳо бо шартнома, дигарон ба иҷора рафтанд, вале дар як вақт тамдиди шартномаи Ямал ва дигарон сабаби он шуд ки клуб боз ҳам лимитро вайрон кунад. гуфта мешавад ки клуб мехоҳад Кристенсен, Ромео ва Пау Викторро фурӯшад. онҳо инчунин ният доранд ки Тер Штеген, яке аз маошбаландтаринҳоро фурӯшанд, вале ҷароҳати охирини ӯ фурӯшро душвор кардааст. бисёр эҳтимол дорад ки Барса бозам роҳҳои нави молиявиро ҷустуҷӯ мекунад. онҳо дар гузашта ҷойҳои махсуси VIP-ро дар Камп Nou ва қисми даромади телевизиониро фурӯхта буданд. онҳо метавонанд боз чизе фикр кунанд, вале ҳама ин нишон медиҳад ки корҳои молиявии клуб ноустувор аст. барои дуруст кардани вазъ роҳҳои доимӣ ва устувор лозим аст, на фурӯши ҳар як чизе ки дар даста ҳаст. то он вақт онҳо метавонанд танҳо ба Ла Масия такя кунанд. чунин мушкилӣ сабти ном танҳо дар Барселона ҳаст. дар Реал ё дигар клубҳои Ла Лига чунин чиз намешавад. ин кори ҷиддӣ нест. ва агар дар бораи корҳои аҷиб гап занем, пас гузариши Дэвид Ганско ба Ал-Наср як достони пур аз савол аст. пас аз моҳҳои гуфтугӯ байни Фейнорд ва клуби арабӣ гуфта шуда буд ки тарафҳо ба созиш расиданд. Фабрицио Романо ҳатто навеш here we go ки Ал-Наср омодааст барои Ганско 33 миллион евро диҳад. ҳама розӣ буданд. Ганско шартномаи иҷораи хонаашро дар Нидерландия бекор кард ва ба хоҳиши клуб ба тамрини пеш аз мавсими онҳо дар Австрия парвоз кард, вале вақти омад ба ӯ иҷозат надоданд ки ба меҳмонхона дарояд ё бо даста машқ кунад. баъд аз он намояндаҳои клуб бо ӯ тамос нагирифтанд ва баъдан гуфтанд ки гузариш бекор шудааст бидуни ягон сабаб. Фейнор аз ин хашмгин шуд. намояндаи расмии клуб гуфт ки чунин чизро то ҳол надида буд. ҳардуи тараф розӣ буданд, вале бо бозингар чунин муносибат кардан хеле шармовар. ман фикр намекунам ки ба суд мебарам. вақте ки Саудия қариб ҳамаи чизро дар футбол назорат мекунад, ба куҷо рафтан мумкин аст. барои мухлисони Фейнор ин шояд хабари хуб бошад, чун
чун Ганско беҳтарин бозингари онҳо буд, вале хабар баромад, ки ӯ метавонад дар рӯзҳои наздик ба Атлетико Мадрид гузарад. Дар футбол ҳар рӯз чизи нав рӯй медиҳад. Ин буд барномаи имрӯза. Хай дӯстон, дар паноҳи Аллоҳ.